салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Паго Лигаи Чемпионҳо бармегардад. Рӯзи дигараш Барселона бозӣ дорад. Лекин имрӯз ман ба шумо хабарҳои тару тозаи дастаи каталониро ҷамъ кардам ва шумо мефаҳмед ки дар дохили Барса чӣ рух дода истодааст ва ҳамчунин интервюи Де Йонг пеш аз бозӣ бо Наполи. Агар ин видео 1000 лайк гирад, видеои навбатӣ тез мебарояд. Дар ягон ҷо баъз рӯшинед мо бошад сар мекунем. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1xBet мебошад. Паго Лигаи Чемпионҳо бармегардад. Барои дастгирии дастаи дӯстдоштаатон ба ссилкаи комментария буда даромада бо промокоди BARSATG дар аввалин ставкаи худ 6500 рубл тӯҳфа гиред. Дастгирии шумо пешравии мо. шояд Мундо Депортиво сарчашмаи ба боварӣ набошад, аммо он факте ки Барселона мехоҳад Умтитиро ҷавоб диҳад, инро рад карда наметавонем. Маҳз аз ҳамин сабаб мо хабари он ки Барселона Умтитиро ба Рома пешниҳод кардааст рад карда наметавонем. Новобаста аз он ки футболбози фаронсавӣ намехоҳад Барселонаро тарк кунад, Рома кӯшиш менамояд ки ӯ фикрашро дигар намояд. Дастаи итолиёвӣ мақсад дорад ки Умтитиро ба иҷора бигирад ва баъдан ӯро бихарад. Инчунин Рома омодааст ки маоши Умтитиро ки 10 миллион евро дар як сол ҳаст пардохт намояд. Умтити ки ҷароҳатҳои зиёд бардоштааст, нафари асосӣ барои тарки Барселона маҳсуб меёбад. ӯ дар ин мавсим 4 ҷароҳат бардошт, ки дар натиҷа танҳо 18 бозӣ гузаронид. чихеле ки Эл Куб хабар медиҳад ивазнамоии Миралим Пьянич бо Артуро Мело барои Ювентус он қадар писанд наомад, чунки сараввал дастаи турни Ансу Фатиро мехостанд, на ин ки Артуро Мелоро. Баъди ин пешниҳоди Ювентус Барселона онро рад кард ва аз ҳамин сабаб Артур ба Ювентус омад. ёддор мешавем ки Артур бо маблағи 72 миллион евро ҷамъи 10 миллион евро бонус ба Ювентус гузашт. Барои Миралим Пьянич бошад Барселона 60 миллион евро ҷамъи 5 миллион бонус пардохт кард. Барселона омодааст ки бо Фати шартномаи нави дарозмуддат ба имзо расонида нархи онро ба 400 миллион евро баланд кунад. тибқи хабарҳои спорт, Барселона мехоҳад аз фурӯши бозингаронаш ба Премер Лигаи Англия фоида ба даст оварад. Филиппи Каутино муддаи асосӣ барои баргаштан ба Премер Лигаи Англия аст. Каутино метавонад ба Арсенал гузарад ва лондониё аллакай барои ба иҷора гирифтани ӯ гуфтушунид доранд. Мартин Брейтвейт бошад бо маблағи 20 миллион евро ба Вест Хэм мегузарад. Барселона мехоҳад тақдири ин ду бозингаро ҳарчи зудтар ҳал намояд, аммо ҳолати Жан-Клер Тодибо бошад норӯшан боқӣ мемонад. қаблан гуфта мешуд ки ӯ бо маблағи 25 миллион евро ба Эвертон мегузарад, аммо айни ҳол ӯ дигар ба Эвертон лозим нест. имконияти гузариши Тодибо ба Рома ҳаст, вале худи бозингар мехоҳад ки ба Премер Лигаи Англия равад. маълум гардид ки кадом даста ба Франсишк Тринкао таваҷҷӯҳ дорад. Лестер мехоҳад ки Тринкаоро 2 сола ба иҷора гирад ва баъдан ӯро бо маблағи 50 миллион евро бихарад. Барселона Тринкаоро аз Брага бо маблағи 31 миллион евро харид ва ӯро то охири мавсим ба он ҷо иҷора дод. Барса як пешниҳоди 60 миллионаи дастаи Премер Лигаро рад кард, чунки аз Тринкао умеди бузург доранд, аммо бо сабаби беҳтар намудани вазъияти иқтисодӣ Барса айни ҳол омодааст ки ӯро бифурӯшад. Фрэнки Де Йонг қабл аз бозӣ бо Наполи бо хабарнигорон суҳбат кард. формаи кунунӣ танаффуси на он қадар тӯлонӣ ба мо фоида кард, чунки бо рӯяи болида мо ба тамрин баргаштем. рӯзаи охир ман ҷароҳат доштам, аммо айни ҳол худро беҳтар ҳис мекунам. дар вақти бозӣ ҳолати ман боз муайян мегардад. ҷароҳат маро ғамгин кард, аммо ман бояд барои бозии рӯзи шанбе омода шавам. ман ҳамеша омодаам ва Лигаи Чемпионҳо маро болидарӯ мегардонад. бозии аввал бо Наполи мушкил буд. мо натиҷаи мусовиро ба даст овардем. акнун бояд беҳтар бозӣ кунем, зеро Наполи тими қавӣ аст. бозии ҷавобӣ бо Наполи рақиби мо хело хуб бозӣ мекунад. мо бояд дар пеш ҳаракати зиёд намоем. боварӣ дорам ки ғалаба менамоем. ҷиҳатҳои физикӣ ва тактикии бозӣ, ҳама чиз аз оғози бозӣ ва қудрати рақиб вобастагӣ дорад. бартарӣ дар бозӣ бо Наполи, ба ин омил мо бояд аз рӯи ду нуқта назар таваҷҷӯҳ кард. мо метавонистем беҳтар омода шавем, чунки онҳо бозии бештар доштанд, аммо ин чиз аҳамияти бузург надорад. фишор ман фишорро эҳсос намекунам. ин бозии муқаррарӣ барои Барселона ҳаст. набудани Бускетс ва Видал, албатта онҳо бозингарони сатҳи ҷаҳонӣ ҳастанд ва набуданашон бароямон талафот аст, аммо фаромӯш намекунем ки дар Барселона бозингарони қавӣ зиёданд ва метавонем бо Наполи рақобат намоем. ивазшавии формати турнир, ин намуди формат ба мо имконият медиҳад ки қаҳрамон шавем, аммо мушкилиҳо низ зиёдтар мегардад, чунки дастҳое ки муддаи ё тимҳое ки ба онҳо аҳамият намедиҳанд метавонанд ҳамагонро ба ҳайрат оваранд. ҳамаи дастаҳо дар як ҳолат ҳастанд. ман боре ҳам дар чунин формати мусобиқа бозӣ накардам. дар 4 бозӣ қаҳрамон шудан бисёр шавқовар ва аҷиб аст.
омодагии тактикӣ? Айни ҳол мо барои тактикаи худро омода кардан вақти зиёд дорем. Фикр мекунам ин метавонад бартарии мо бошад. Дар вақти бозиҳои мавсим мо 2-3 рӯз истироҳат доштем, аммо айни ҳол бошад 2 ҳафта. бозӣ бидуни мухлисон ин бисёр аҷиб аст. Набудани мухлисон дар Лигаи Чемпионҳо боз бештар эҳсос мегардад. Дар бозӣ бо Наполи мо ин чизро эҳсос хоҳем кард. сеткаи мусобиқа ҳамаи дастаҳои иштирокчии Лигаи Чемпионҳо қавиянд, аммо дастаҳое ки бо ҳамроҳии мо ҳастанд бисёр қавитаранд. дӯстон, ин буд видеои имрӯза. боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. баршонро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.